Як модар буд. Духтар надошт. Писарони зиёд дошт. Ҳама коргар буданд. рӯзи истироҳат буд. модар худро бетоб ҳис кард. ба писаре ки ҳамроҳаш зиндагӣ мекард гуфт: писарам, духтурро гирифта биё. ман бетоб ҳастам. писар гуфт: модар, корам зиёд аст. имрӯз ягона рӯзи истироҳати ман аст. бояд ҳама корҳоямро ба итмом расонам. вақт надорам. набошад бародари дигарро ҷиғ зан биёрад духтурро. писар ба бародараш занг зад. ба модарамон духтур биёр мегӯяд. ин писар низ гуфт: ягон рӯзи истироҳат. корҳоям зиёд. алафи саҳроро даравида истодам. бояд то фардо шавам ки кор меравам. бародари калонамонро гӯй ки писаронаш мошин доранд. биёрад духтурро. хулоса имрӯз духтур наомад. лекин ҳолати модар аз зиқе ки ҳеҷ кас духтур наовард боз бадтар шуд. модар дар дил гуфт: эй кош духтар медоштам, ки духтарро синаи раҳм мегӯянд. субҳи дигар духтурро маҷбур оварданд, лекин дер шуда буд. ҳеҷ кас ба кор нарафт. ҳама ба маросими дафни модар банд буданд. корҳои дунё ҳеҷ ба охир намерасидааст. лек волидайнро ки гум кардӣ, дубора нахоҳӣ ёфт. эй фарзанд, қарзи фарзандии хешро ба ҷо биёр, ки ту низ фарзанд дорӣ. рӯзе дастнигари фарзанд мегардӣ. худовандо, рафтагонро раҳмат кун. ба ҳамаи бандагонат инсофу ақли расо бидеҳ, то кори ин дунёро аз волидайни хеш авлотар надонанд.